ҳамасола санаи 15 май дар Тоҷикистони соҳиби истиқлоламон бо мақсади тарғибу ташвиқи анъанаҳои неки оиладорӣ, баҳри пойдориву устувории оила ва ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳо чорабиниҳои гуногун бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. Дар тарабхонаи яккасарои шаҳри Хуҷанд бо иштироки оилаҳои намунавӣ рӯзи байналмилалии оила таҷлил гардид. дар маҳфил муовини раиси вилоят ва шахсони бароиманд иштирок ва оид ба масъалаҳои маърифати оиладорӣ суханронӣ намуданд. қайд гардид ки дар сиёсати пешгирифтаи роҳбари кишвар оила чун рукни муҳими давлатдорӣ эътироф гардида, бузургтарин ҳадафи он бунёди ҷомеаи ҳуқуқбунёд дунявӣ ва демократӣ мебошад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни мулоқоту суҳбатҳояшон вобаста ба бунёди оилаи солим, тарбияи поктиннативу зебоипарастӣ, башардӯстиву инсонпарварӣ, баҳри ободию устувории истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ таваҷҷӯҳи махсус намуда, оилаи солиму фарзандони комилро асоси давлату миллати солиму устувори побарҷо арзёбӣ намуда, дар рӯҳи ифтихори бузурги ватандорӣ ба камол расониданро талқин менамоянд. суруду таронаҳои дилнавози санъаткорон ва рақсҳои зебо хотири меҳмононро шоду фазои чорабиниро рангинтар намуд. ёдовар гардидан ба маврид аст ки дар доираи иҷрои қарори раиси вилоят дар бораи таҷлили рӯзи байналмилалии оила ташкили суҳбату вохӯриҳо бо иштироки оилаҳои намунавӣ, соҳиб таҷриба ва ҷавон дар муассисаҳои таҳсилоти олии миёнаи касбӣ ва умумӣ, озмуни иншои беҳтарин дар мавзӯи оилаи беҳтарин байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, озмуну махфилҳои гуногун, тарғиби ташаккули тарзи ҳаёти солим, силсила семинар машваратҳо дар мавзӯи оилаи солим ҷомеаи устувор дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷониби масъулин ҷараён дорад. Мастона Муҳиддилозода, Далел Алишерзода, Ҳабиба Иброҳимзода. Ахбор.